ман аз он хушнуд ҳастам ки имрӯз ба рӯзи зодрӯзи яке аз шахсиятҳои миллат табрикот хешро пешниҳод мекунам. замоне ки мо хурд будем, кӯдак будем, ҷавон будем, саҳнаҳои бисёрам ҳаҷви ва намакини устод муқимҷон абдуфатоевро тамошо мекардем, ҳаловат мебурдем ва ҳамон замон як андешае ба сари ман омада буд ки мешуда бошад рӯзе ки ман бо ҳамин шахсият рӯбарӯ бишавам ва бо ишон суҳбат кунам. агар бигӯем ки орзуи ман амалӣ шуд, бале, мо зеро суҳбатҳои хеле зиёде доштем, ҳам суҳбатҳои берун аз барномаи телевизионӣ ва ҳам суҳбатҳои вижаи телевизионӣ. хулас ман ба орзуам расидам ва аз он хушнуд ҳастам ки аз номи як телевизион муқимҷон абдуфатоевро табрик мекунам. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳое ҳастанд ки ҳаҷви классикии тоҷикро бо ҳаҷви муосири тоҷик тавъман намуданд ва яъне пайвандгари ҳамин ҳаҷви классикӣ ва ҳаҷви муосири тоҷик мебошанд. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳое ҳастанд ки барои сохта шудани фазои ҳаҷвӣ дар вилоят ва дар ҷумҳурии тоҷикистон саҳми хеле зиёди арзанда гузоштанд. пас аз хандинкамон гурӯҳҳои хеле зиёди ҳаҷвӣ пайдо шуданд ки мардум пас аз сохта шудани ҳамин фазо барои тамошои саҳнаҳои ҳаҷвии дигар гурӯҳҳо низ мерафтагӣ шуданд. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсое ҳастанд ки барои сохта шудани чандин чеҳраҳои ҳунару ҳаҷв саҳм доранд. хандинкамон ва муқимҷон абдуфатоев ҳамчун коргардон барои чеҳра шудани хеле нафарон саҳм доранд. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳое ҳастанд ки барои тарбияи тамошобин, яъне тарбияи тамошобин ҳамчун як истеъмолкунанда саҳми арзанда гузоштанд. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳое ҳастанд ки чун ғалтиданд боз аз ҷой бармехезанд. ҳар мусибате ки ба сарашон омад, мардонавор онро паси сар намуданд ва пас аз ба саҳна баргаштан ва саҳнаҳои навро таҳия намуданд, боз дили ҳазорҳо нафарро тасхир намуданд ва мо аз он шоҳид ҳастем ки имрӯз муҳибону мухлисони муқимҷон абдуфатоев хеле беандоза аст, зеро дар соле 2 маротиба 3 маротиба барномаҳои консертӣ мегузоранд ва мардум барои тамошои ин барномаҳо меоянд. муқимҷон абдуфатоев аз зумраи ҳамин гуна шахсиятҳое ҳастанд ки тавонистанд барои миллати тоҷик як бойгонии бисёр бузурги эҷодиро поя гузоранд. имрӯз дар ҳамон бойгониҳои телевизионӣ хеле мо барномаҳои зиёди ҳаҷвии муқимҷон абдуфатоевро дорем, аз ҷумла дигар телевизионҳо низ аз ҳамон замони сабти аввал ки бо ҳамон наворҳои бисёр ҳам пассифат ва то ба имрӯз ба шакли HD ва Full HD, яъне як бойгонии тиллоии ҳаҷви тоҷик, мазҳакаи тоҷик поя гузошта шудааст. ман аз номи худам, аз номи ҳайати эҷодии телевизиони Танин, хоса аз номи директори кул Шермуҳаммад Шерматов, муқимҷон абдуфатоевро бо фаро расидани рӯзи мавлудашон табрик мекунам. сарбаланд бошед ако. албатта умед мекунем ки шумо барои боз ҳам рушд кардани ҳамин самт, яъне самти бисёр ҳам заифи ҳунари мо ки ин ҳамон ҳаҷв аст, мазҳака аст, мазҳакаи профессионалӣ аст, яъне ҳирфавӣ аст, шумо саҳм хоҳед гузошт. албатта мо аз шумо умеди хеле зиёд дорем ва бояд як чизро қайд кунем ки ҳар субҳ дар барномаи файзи саҳар саҳнаҳои ҳаҷвии хандинкамон бо иштироки муқимҷон абдуфатоев пахш мешавад. ҳар бегоҳ як барномаи вижае ки як лаҳза ханда ном дорад аз саҳнаҳои махсуси хандинкамон барои тамошобинон пешниҳод мегардад ва мо бо муқимҷон абдуфатоев ҳамкории хеле зич дорем. албатта умед мекунем ки ин ҳамкории мо боз зиёд мешавад ва мо албатта барои тарбияи тафаккури ҳаҷвии мардум албатта саҳм хоҳем гузошт. сарбаланд бошед. бароятон тансиҳатӣ хоҳам ҳастам. хайр.